Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Хуш омадед ба сомонаи Бохтар Сити. Ина мемор подписчик азиз савдо шуд тарафи ноҳияи Ёвон. Савдо шуд овардем, ина расондем баробарда. Ина подписчик азиз ғанаҷин иншалло беҳтарин ғанаҷина бақара мондагиай. Нав ба қаш мондем, овардем хонаи бародар да савдо шуд расондем. Ина подписчик азиз беҳад ғанаҷини базеби бақуввати хуба. Сорчам сорти нағзай. Иншалло моли беҳтарина. Ина подписчик азиз иҷа ҷой дача хароб дай короче да хароб мехира мегарда. Ина подписчик азиз иҷа ҷой короче ин волейболам бозӣ мекарда хароба фикрам. Волейболай ваксикболай чӣ хелай намедонам. Короче ина тури ҳам хеле айда ина тур задагӣ. Ина подписчик азиз ҳозир камтар шалпар шидаган қабозӣ кардан дам гирифтестиям. Ина подписчик азиз лабой акай сафарба. Ина подписчик азиз природаи Ёвон. Зур бода ҳавошо нағз буда дар ҳақиқат. Зинда бод лабо. Я ҷой овардам бовар ки вал подписчик азиз ина ҳамаи лабода овардем расондем мола иншалло ки беҳтарин шуд. Амра бугун. Подписчик азиз то наврои дигар худо нигаҳдортон бошад. Лайка фаромӯш накунед.